ҳана дӯстои азиз, ман ҷое омадам ки ҳаматон медонем, ина Саъдиҷон дӯсти азизи ман, маълим забономӯз. рӯзе ки барои бародарое ки сайёҳӣ дар кор ва фаъолият мекунанду иштирок мекунанд, ҳама монда сипоҳисномаву диплому ифтихорномаву ҳамхарӣ доданд. Саъдиҷон айтани ман гирифта, ҳамрӯз ман набудам, рости дар деҳот будам. Саъдиҷон хеле деҳот абдия кама айтани хеле гирифтам. ҳамисола фаъолтарин блогери сайёҳӣ хеле дадодан ака як борига табрик аз номи ҳукумати шаҳр ва аз номи сомонер ташкилкунандагои диянтии намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ 2025 инаи сертификат шакаҷон ва баъд инаи стендаш ина самай активни туристический блогер барои эрон рафтан то блогери эрониро овардан як алаҷора тамошо кардан баъд чиз чӣ рафтин экспедитсия рафтаку 5 рӯза бурам масалан ҳамисола 2025 ҳама блогери туристии фаъол шумо намуборак шаванд. ира муовини раиси шаҳр дода буд май дасти ҳамон кас гирифтам суратчаро ина бародаро ин яке аз тӯҳфае ки дар ҳаёти ман барои ман ай тарафи халқ бугем ай тарафе ки тамошобинои ман дидагияну ба ҳамеро эҳтиром карда маро додиянд. ҳама 18,000 амал мегам ширкати сайёҳии Сомон Айру дигаву дигар Сомон Тревелу ҳама бародарое ки дар бари ман 1000 амал ина бозам бармегардем ҳамкорои ман ассотсиатсияи блогерои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама каса сарҷам ина мира мада чӣ меган лоиқ донистан мада доданд. Ман айтаги дил хурсандам. 1000 амал ин шӯхӣ нест бародар, барои ира ҷоиза ира гирифтам. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованди бузург ҳар нафаре ҳар нияти неке дорад, худованд ба нияти некшон бирасонад. Худо нигаҳбонтон.